салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нархҳои тракторҳои беҳтаринанд аз шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. бародарои азиз, илтимос ҳамин видеои моро ба VPN тамошо кунед. мем видеош дар ин барак мебурояд ки чӣ хел тамошо менӣ VPN қатӣ. илтимос ҳамин ра хушрӯ тамошо кунед. айҷавса ҳамун VPN скачат кунем, видеои моро ба VPN тамошо кунем. моран я YouTube я чӣ кор кунем. баъд бародарои азиз, чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсайи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем ва шумо дар чизе маъқуле дар комментария бинависед, мо пешкаши шумо мекунем. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, илтимос бародаро, канали Яндекс Дизайни ман дар комментария закрепит кардагия илтимос ҳама каса бидроед дар ҳамон канал я подписатсия кунед. ай шумо ягон чӣ намеравад, фақат шумо дастгири моро менем, мо иншоалло мо пешравӣ мо бисёртар мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. худо нигаҳбон, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. ина бародарои азиз, VPN скачат мекунед, дарунаш медроед, камакак ҷидат мекунем, принятия меҷиқем. илтимос ба ҳамаи программа VPN видеои моро тамошо кунед ки ба морам камакак даход биёяд. X биҷиқед, ам бар мебирояд X. ай тарафи дисти рост ам якамша меҷиқед бародаро, штати Амрикоро вибират мекунед. вибират кардед, окей. баъд он штати Амрикаро меҷиқед, пакучат мешавад. видеои моро ба ҳамин тамошо кунед. худо нигаҳбонтон бошад бародаро. бародаро, плуки фурӯшӣ, плук дар ҳолати беҳтарин ай 100% қарор дорад дар ноҳияи Восед, деҳаи Кадучӣ. нархаш 7000 сомониш мега. бо гуфтагие ки гап мезанем, ай 7000 сомонирам савдо карда мешавад. сасияниш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас. бародаро, ина мошини фурӯшӣ, соли баромадаш 1995 солай Opel Caravan ай. документош тамом шидагиян, балонош 90%. хай қарор дорад ҳозираш дар ноҳияи Калхособод. нархша 17500 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо ду намуд номер дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош қатӣ бародаро занг занед. трактор MTZ 81 бародаро, соли баромадаш 2012 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад бародарои азиз дар шаҳри Хуҷанд. нархша 225000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. трактор беҳтарин ай. касоне ки харидори аниқ бошед ё нашуд ами трактор MTZ 82 фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. срочно бародаро, трактор MTZ 82 фурӯшӣ. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. худаш гуфтагие ҳама чизаш 100%. барое ки ҷазир нашуда болош лата кашидагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 90000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бародаро, ай 90000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор UMZ қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. трактор 100%. коробка дига чизош ҳамаш 100% бародаро. алишани мешавад. ягон Opel қатӣ мега. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран нависагия. қатиш присебам дорад, комплект документ ҳаст, ҳама чизаш 100%. нархаш 38000 сомонӣ. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. тилишкаш ина присебаш. касоне харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамаш қатӣ занг занед. бародарои азиз, трактори фурӯшӣ, соли баромадаш 1997 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. брат мега ягон айб надорад, ҳамаш 100% ай. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш 80000 сомониш мега. бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад, ай 80000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед бародарои азиз, ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор T150. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон айб надорад. бо як балонига запчас як балонига запас дорад бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, Ганҷӣ. нархаш бародаро 99000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. плукшам қатишай.
трактор хубай мега. Касоне ки харидор бошед он шуд ами T50 фаҳмидан T150 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қатъи занг занед. бародаро, срочно присеби фурӯшӣ барои трактор қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. Состоянии созай балонош наван мега, ҳамаш 100%. нархиш 15000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. номрам дорад бародаро. касоне харидор ами присеб бошед он шуд присеб фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор MTZ-80 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қатиш плюкани фурӯхта мешавад. состояниш 100%. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагие ҳамаи чизаш. нархша 30000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи мач. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами трактор фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. срочно бародаро, трактори фурӯшӣ U904. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 260000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад. намедонам бародаро, мега срочно мефурӯшмуд, шояд пул дар корш боша барои зиндагӣ. касоне ки харидори аниқ бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро азиз, срочно балони фурӯшӣ барои трактор, барои салоҳои пешам бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин размериш чандай, чӣ хелай, ҳамаи чизаш дар ҳамин рӯи экран навистагие. 2200 сомониш мега, нархша бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор бародаро 504. болош нест, кабиниш нест бародаро. ин трактора ман нав дидаисам, чӣ ҷои дурӯғ, рости гап нави тари трактора дидам. мега трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100%. ин беҳад трактори аҷоиб. нархша 127000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 127000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ношад ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор T28. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор. беҳад нархшам арзонай бародарои азиз. трактора мега состояниш 100%. ягон камбудӣ надорад. нархаш 15000 сомониш мега, бо гуфтагие ки ай 15 ҳам камакак савдо карда мешавад. айна бародаро, касоне харидор бошед ё нашуд трактор T28 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор MTZ-81. соли баромадаш 1997 солай. трактор 4 балони нав дорад бародаро. чанч ина бо дар рӯи экран бештар маълумотш навистагие. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, шаҳристон. бародаро бахшиш дар ноҳияи шаҳристон. нархиш 115000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор MTZ-81 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100%. ина бародаро, хитон бине трактора. балонош наван мега, 4 балони нав дорад, ягон камбудӣ надорад, айҷош завадид мешавад. нархиш 105000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор MTZ Беларус 952D. соли баромадаш 2018 солай. рабочния мақсад кор фармидагия бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи мач. нархиш 190000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. 4 балони нав дорад. состоянии трактор хубай. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, дискаи фурӯшӣ барои трактор MTZ барои салоҳои пешаш ҳамаш 100% мега. намедонам ина навиша хитон бинед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 1200 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. намедонам якта дорад ё бисёр дорад. ҳамин сурат якча гуфтагие. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед.
трактор юмезе 8240 соли баромадаш 2007 сол. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад мега бо савдо мешавад. аз сабаби он мефурӯшмаш ки ман худам дар Россия ягон одам ҳайш намекунад. мақсад ҷазир мега трактор нашавад. худаш дар Россия нархаш 70000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. касоне харидор бошед марҳамат занг занед.